Нигоҳи дини ислом кори савоб аст, дасташ бирасад агар бигирад, баъд бигирад дар қадри раҳ партояд, соҳиби се фарзанд шаванд, баъд чи қадар азоб метавонад мардум. Ҳаст ду се зан аст, якау хеле шароит надоранд, мегиранд заношон ҳам дар азоба, гулакҳошон дар азоба. Ҳам мумкин не ба тақоҷон, мумкин нест. Дар бораи чӣ гуфта наметавонам. Барои чӣ? Зандагӣ намедонам ростиш. Не, наметавонам, не. Намедонам ростиш. Ҳеҷ гуфта наметавонам. Сёрзане, ай нафс хайда ку. Кто умеет, тот балдеет. Ростига ман тари ба ито сару корро надорам, намедонам чӣ хел фоида ҳай залалай, чӣ худо донад. Албатта ин хуб нест, чунки баъзе нафарон дар оилаи худ 4-5 фарзанд доранд, аввал фарзандои худшона дурусттар аз зани аввалшона дурусттар хӯронанду пӯшонанду, мақсад ҳам аз ҷиҳати иқтисодӣ ва ҳам аз ҷиҳати иҷтимоӣ ин кори хуб аст. Мисол дар ҳар ҷо рафта як зану ду зан мегиранд, ин ба фикри ман он қадар хубӣ надорад. Занага будан ҳар рӯз ҷангу ҷанҷол, зиндагӣ хуб нест. Ин аз занаги беҳтарин аст. Ха, дузанагӣ қиинтаракай охи ҳамин вақта. Хай вай вайда хона дар корай, кӯдакоша асра кардан дар корай. Хай дута бигирӣ, агар чӣ қувватат бираса бигӣ, набоша саргардон накун. Не, дар кор нест.